рӯзи гузаштаи санаи 16 май дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки беш аз 12,000 нафар маъракаи варзишии Дави Миллӣ баргузор гардид. Иштирокчиёни Дави Миллӣ асосан сокинони касбу кори гуногуни маркази маъмурии вилояти Суғд буданд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода роҳбарони як қатор идору ташкилотҳои вилоятиву шаҳрӣ дар ин маъракаи варзишӣ фаъолона иштирок намуданд. мақсади асосии баргузории ин чорабиниҳо ташвиқи тарзи ҳаёти солим, мустаҳкам намудани риштаҳои дӯстию бародарӣ байни наврасону ҷавонон ва ба ҳамин васила сарҷам намудани онҳо ба зидди омилҳои номатлуби иҷтимоӣ аз ҷумла ҷинояткорӣ дар байни ҷавонон ва шомил шудани ашхоси алоҳида ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ мебошад. ин сол низ дар мусобиқаҳои варзишие ки дар доираи чорабиниҳои 20 рӯзи ҷавонӣ ҷараён дорад, ҳазорон сокинони вилояти Суғд бо амри дил фаъолона ширкат меварзанд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қабл аз оғози Дави Миллӣ сухан карда таъкид намуд ки баргузор намудани чунин чорабиниҳои варзишӣ ба саломатии инсон муҳим аст. Вай ба ҳамаи иштирокчиёни ин маъракаи муҳим саломатии бардавом ва дастовардҳои назаррасро таманно намуд. таъкид гардид ки шуғл варзидан ба варзиш асоси комёбиҳо ва гарави асосии саломатии ҳар як шаҳрванд мебошад. Ташкил ва баргузории Дави Миллӣ имсола ба истиқболи рӯзи ҷавонони Тоҷикистон чун ҳамасола бахшида шуд. ифтитоҳи Дави Миллӣ аз даромадгоҳи хиёбони Раҳим Ҷалил оғоз гардида, иштирокчиён тариқи ин хиёбон ба воситаи кӯчаи Султон Умаров, Кӯпруки Нав ва хиёбони Раҳмон Набиев то майдони назди парчами давлатӣ миёни ҳам сабқат намуданд. иштирокчиёни Дави Миллиро ба ҷуз аз сокинони касбу кори гуногун, донишҷӯёни донишгоҳҳои олӣ, хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ташкил карданд. мақсад аз баргузории Дави Миллӣ ин таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он байни аҳолӣ, ҷорӣ намудани дӯстиву рафоқат байни наврасону ҷавонон ба ҳисоб меравад. дар анҷоми мусобиқа ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. ба ҳамаи ғолибони Дави Миллӣ сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва як адади қолин тӯҳфа гардид. ин кор бо мақсади ҳавасмандии иштирокчиёни ин маъракаи муҳим амалӣ карда шуд. ёдовар мешавем ки ташкил ва баргузории маъракаи варзишии Дави Миллӣ дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз 28 марти 2007 ҳамасола дар саросари кишвар доир карда мешавад. ҳадаф тарғиби тарзи ҳаёти солим аст. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.